давен духтаро бадавен охи нигоҳ кунен ҳама хабарои хушро овардаган ба дараҷаша марамад магазин маҳкам шудаги тамоми амира акция кардаган нигоҳ кунен чӣ хушрӯай диден инами модело ҳамаш борои алманал тозашай борои қиматие ки то 1000 сомона мефурӯшанд и духтарак 450 кадия бояд ёра ҳамаша фурӯша ина 450 сомонӣ чанд моделай набора то охира тамошо кунен ҷа 350 сомашам астай ҳамаша нишонтон метим хоҳен биёен аз наздик бинен хоҳен нависен дастафкатон мекунанд иш чанд смай анаи 350 сомона духтаро вариантҳои тобистона саб букаки хушрӯаки бои гуфти гапо мана марҳамат 350 сомон ино 450 сомон анакнун анаиш чанд боша ишам 350 сомон глой 3D кори дастӣ рафтагиай материалш ҳарир мақсудай сабуки хушрӯай ягон ҷо рафтандаям ҳарӯзадаям беҳтарин вариантай мана 350 иш чи инаиш 400 сомон ма и моделиш духтаро нигоҳ кунен бисёриёш шарф доранд духтаро бисёриёш мисол хичон тоқаян мана и варианти кори дастиам 350 ая 350 сомон мана марамад ишаиш да хушрӯ ишаиш да хушрӯ набор да хушрӯ надиден бинависен да сафкатон мекунанд и модел чанд сомон ана и модель 400 сомон ай духтаро инами 800 900 кам нестай бовар кунен ами чиз ҳози духтарак дидена 400 сомон 350 сомон 450 фурӯхтастай ана иам хушрӯ ва иша бинен тройка я иш бо тройка духтаро нигоҳ кунен ин хеле шарф дора киртай база дора болопӯш дора ишам плай 400 сомон ай охи яна мутфасона нигоҳ кунен ҳамаш бори алманалай шумо медонам ки ҳам хели моделоро дар ягон ҷо дидаги нестен ина ипеки як нимазора эспира як дона мондай 800 сомон шудагай духтаро хеле буракои хушрӯ либосои детскишам астай мактабишам астай иним хеле ваёшам болопӯшакошам ҳастай ҳами хоҳарак да бинависен и борошам қачизиш мондагай магазин маҳкам шудагай ҳамаша арзон додистай метонен ина биёен бинен харидорӣ кунен омада наметонен любой ҷо дастафка дора бадавен духтаро магазини фасон маҳкам шудагиай нигоҳ кунен борои 450 сомона 199 сомон дуруст пас ҳамин чиза мековен ина качествени костюм бруко тройка ай ҳамаш ай ҳамин синфи як сар карда то синфи 11 размер дора нархиш 199 сомоне бо дигаршам нишонтен моделако беҳад бисёрай качестваш люкс ай ина каседа дар кори духтарако раҳмат меген 199 сомонда сару формаи мактабии кӯдактона мегирен духтаро магазини брендови магазини фасони қиматӣ буд ҳозир ки маҳкам шудагай намини чӣ боре астатка мондагай мақсад ҳамаш наванд фақат ки магазин ки маҳкам шуд ҳама ира ҳозир арзон додастиянд марама духтарако успед кунен ай синфи 1 то синфи 11 ҳастай студентонам ҳатто мешава инами 199 сомоне качествои зури пеши бозор и бо датана бошаку бо аҷоиботай качествашда гарантия метиҳанд дидена темносини дора сиёҳ дора ина барои мисол лицеёву ва ё ина тёмна сери дорада марамат касе дар кораи раҳмат меген хели нарх дига намеёбен вариант бисёрай нависен бо ва ёшро расмоша мепартоятона нарх арзони бадай духтаро марамат 199 сомон ва духтаро нигоҳ кунен ҳам качестваш зурай двойкаян тамошобино навора то охира тамошо кунен дуруст пас ҳамин чиза мековен магазини брендови маҳкам шудагай инам хели двойкои фасони хушрӯ ай синфи 1 то синфи 11 размер доранд ҳамаш борои қиматии духтарако акция кардаган 150 сомонӣ ина каседа дар корай то синфи 11 размер меёбен 150 сомони духтаро магазин маҳкам шудагай барои ҳаваи ин нархай мана метонен бо хутон биёен аз наздик бинен ё ки нависен хичон дастафкатон мекунанд раҳмат меген ира бинен худаш маълумай чихи бори качествени диден духча бинен ина падкладоша бинен чихелиай духтарако ҳамагӣ 150 сомон бори бренд рақамошон ҳастай дар рӯи экран барои дастафкаву барои размеру расветкаву дигар метонен айхичон пурсен ҳам сиёҳ дора ҳам тёмнасини дора ҳам тёмна сери дора барои ина лицеё марамат бурд мекунен раҳмат меген костюмдорошам ҳастай уш 200 сомонай ана иёш боша 150 сомон гуфтум то наку духтаро магазин маҳкам шудагиай магазини брендови тамоми намуди борошуна скидка кардагиан 99 сомон нигоҳ кунед двойкачода гап нест то размери подростковира дора охи качествашон аҷоиботай мана марамат барои бачаакотон бигирен раҳмат меген 99 сомон бори қиматӣ ҳамаям ё 280 300 чанд буде ҳозир боша 99 сомон шудагиай марамат духтарако иша ишта фасонай дидестен ина материалакошонам хидакошонам чихе хушрӯчаян 99 сомон рақамошонам мемонам дар рӯи экран каседа дар корай интихоб кунен дастафкатон мекунанд хоҳен биён ина хитон бинен баъд
گفتی گپا بخرین. ایره بینین ماتریالش قفاسونه ایره من 99 سومون ایشم. эксклюзивай тамошобино турецки тоза ина марко полои оригинал ино двойкаян шорти кишкатияй беҳад хушрӯи качестваш размеро ҳамаш ҳастай мана марҳамат бора тоза кадастиян мақсад магазин ки махамштагай тамоми намудша 150 сомон кардагиян ҳамаи ҳамин пеш 280 320 хали борой буд борои качественни брендови мана кадомаша мегирен 150 сомон духтарако хоҳен биён аз наздик бинен хоҳен духтарако нависен бурдаш мода мерасонан ира бинен охи качествара аҷоибо тае духтаро мана оригиналш марамат 150 сомон аид сиёҳшам будай то размери подростковира ҳастай мана дар кортон бошад духтаракои азиз метонен омада аз наздик бинен ино брижакатя иям ҳамин нархая ва ё ҳамаш шортик доштан ино тройкаай бо кепка доран нигоҳ кунед ба дараҷашай охи 150 сомоне мана тройкара дидестен чихе фасонай ва ира бинен охи чихе хушрӯчай духтаро марамат дар 150 сомон шумо як сару формаи фасони брендови метонед барои кӯдакотон мана нависедам духтаракда биёин аз наздик бинен инамиам качестваш зурай духтароку бовар кунен шуста кӯдакотонда мепӯшонен ҳеч намешава мана марҳамат 150 сомон ишам тройка дора ҳозир бо ҳамин сезони гуфти гапо кепка пӯшияй барои кӯдакако мана ҳам двойкачаи хушрӯ мегирен ҳам кепкаш падарка гуфти гапо мана марамат 150 сомони каяй охи нигоҳ кунен духтаро чихо фасончаяй 150 сомон ина кас седа дар корай 150 сомони ина намудам магазине ки маҳкам шудаги инам ё ҳамаш 150 сомони шудаги духтарако успед кунен фақат ки тамом нашава ҳамун 99 қисматам нишонте ина шортики бе остинака ина человек-паук дидин тройка ин 99 сомонай духтаро фақат успед кунен ки тамом нашава